سلام علیکم تماشابینان عزیز. اینا чучаҳои Қубодиён, чучаҳои ки тирамоҳ вай карагиян қапидагиян, чучаҳои фурӯшиян. беҳтарин чучаҳо ина нав вай пихкафонда ина чучаҳо беҳтарин чучаҳанд. касе ки харидор боша марҳамат ина чучаҳоро тамошо кунад. беҳтарин чучаҳанд. Нениш калонтарата иш бомайдатар пихакошу нав пихкафондиан. беҳтарин чучаҳо ҳам чучаҳои Қубодиён. тирамоҳ турқати гусаген ина иниш пихош кам метова ина кам нав броварда ина иниш нав пихкафонда ина дигариш панҷаҳоша ҳуч кард бин тамошо кунӣ сари даҳанша бин кадме ки кав кардани бародар ина чучаҳоро тамошо кун. беҳтарин чучаҳанд. ин бухор ба шикора мешаванд. шо тамошо кун. рақамоша мемонам бародара занг зан. фарёд мекунанд 100% бе ягон кам бидӣ бедидилагӣ кадме молкини моли тоза ҳай. чучаҳоро бин. чучаҳои беҳтарин. просто ё шакмол надоранд. ола даст қапидагӣ нестанд. ба ҳамин хотир кам чашмошу сурӣ доранд. беҳтарин чучаҳо. хоб саломат бошен тамошобинони азиз. марҳамат касе ки кабк мехара ина беҳтарин кабк.